чернишевский навишта аст, мега ки аслан ҳами гирьяву нолаҳои зана дар болои шавҳараш бибине, аз ҳамун як эгоизм шинида мешава, як худхоҳӣ, ба хотири худаш гирья мекунад, барои ӯ мурда не. Накавоти меня покинула. Меня намега ки вой ту мурди, ибодатат кам буд, вой ба ҳолат ки чӣ ҷавоб мегуфта бошед. Что я без тебя буду делать? аммо муҳаббати падару модар ба фарзанд самимӣ ай бачаҳо. аз ҳамин хотир аст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҷавонмардеро ки модарша дар пуштораш гирифтаву тавоф медод гирди хонаи каъбаву парсидаш ки оё ман ҳаққи ҳамин модарро адо кардам, гуфт эй ҷавонмард, ту ҳоли ҳаққи як оҳе ки модар дар сари гаҳвораи ту мекашид, як шаб тура нигаҳбин мекард, ҳаққи ҳамонро адо накардай.